Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Дар маҳаллаи Совхози Варзод, кӯчаи Гулпарвар, пеш ноҳияи Рудакӣ буд. ҳоли ноҳияи Сино шудагай. Якта ҳавлӣ ба фурӯш мемонем. 10 сотиқ замин дорад. ҳавлӣ мо чӣ хеле гуфтем 10 сотиқ замин. Якта хонаи дуошёна дорад, иборат аз 6 ҳуҷра, 200 метри квадратӣ плюс 100 метри квадратӣ подвал шай. 50-60 квадрат дига тақрибан инаи ошхонаву инаи меҳмонхона шай. медорем даруни хонара видео макинем. меҳмонхона, иш боша як хонаи дигар. ай хонаи дигариш. мегзарем ба дуи мошина. дуи мошинда ҳамон якта хона, хеле ки гуфтем бародарои азиз, дӯстони азиз, хонаи мо якум ва дуюм ошёна 200 метри квадратӣ аст. 100 метри квадратӣ якум ошёна, 100 метри квадратӣ дуюм ошёна. ана мегзарем таххона. Таххона подвалам 100 метри квадратӣ ай. ина подвалаш. дута подвали кушоди бар ҳаво, баландиш қариб 2.5 метр айда. дӯстони азиз, кадомеда ки ҳавлӣ дар кор ай, марҳамат кина занг зана. ай дарвозаи тарафи Совхози Варзод медаромадагӣ ай бозори Деҳқонбозор 2 километр ай то ҳами ҳавлӣ моро.